бахшида ба 34-уми солгарди аз марзи Афғонистон баровардани қушунҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ дар шаҳри Исфара чорабинии хотирмон баргузор гардид. Нахуст иштирокдорони чорабинӣ ба ифтихори ҷашни мазкур дар пояи муҷассамаи иштирокдорони ҷанги Афғонистон воқеъ дар ҳудуди гулбоғи ба номи Сайфи Исфарангӣ гулчамбар гузоштанд. сипас дар назди ҳозирин муовини аввали раиси шаҳр Парвиз Файзуллозода баромад намуда шуҷоату мардонагӣ ва садоқати бемисли сарбозони шӯравиро ба савганди ҳарбӣ ба таври хоса тазаккур дод. Зикр гардид ки дар радифи ҳазорҳо нафар фиристодагони Тоҷикистон 350 тан ҷавонони далер ва ба ору номуси Исфарамарз низ тибқи ваҳдадориҳои шаҳрванди худ дар хоки Афғонистон адои хизмати ҳарбӣ намуданд. Дар набардҳои ин ҷанг 12 нафари ҷавонмардони ҷонфидои Исфарамарз қаҳрамонона шаҳид ва 17 нафари дигар маъюб шуданд. Барои шуҷоату комёбиҳои ҷангӣ ва хизматҳои шоён дар набардҳои Афғонистон 11 нафари онҳо бо ордени Ситораи Сурх ва 67 нафар бо медалҳои арзишманди ҷангӣ сарфароз гардонида шуданд. Имрӯзҳо бошад 312 нафар собиқадорони ҷанги Афғонистон дар Исфара дар соҳаҳои гуногун баҳри пешрафти ҷомеаи навинимо софдилонаю пурсамар меҳнат мекунанд. Баромадкунандагон аз кору пайкори ҷанговарони байналмилал шуҷоату мардонагии онҳо дар набардҳои Афғонистон ки намунаи олии далерию қаҳрамонӣ ва ҷавонмардию садоқат ба ватан аст ёдовар шуданд. Ҳамзамон изҳори қаноатмандӣ карда шуд ки аъзои шӯрои собиқадорони ҷанги Афғонистон имрӯзҳо ҳам дар ҳама ҷабҳаҳои ҳаёти ҷамъиятию сиёсии шаҳр ширкати фаъолона варзида дар пешбурди ҳамаҷонибаи Исфара саҳми сазовор мегузоранд. баъдан ба чанде аз аъзои шӯрои собиқадорони ҷанги Афғонистон барои ширкати фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятию сиёсии шаҳр сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим карда шуд. Дар раванди чорабинӣ ҳамчунин гурӯҳи хонандагони синфҳои ибтидоӣ ба сафи аъзоёни созмони талабагӣ ба номи Исмоили Сомонӣ қабул карда шуданд. барномаи омоданамудии ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳр ҷамъомадро ранги дигар бахшид.